Салом алайкум бародарои неҷа ярхичи мобайнай. Неҷа мактабай мо талабо волейбол бозӣ кайсан. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ ба фикри ман ҳамин таътили зимистонашона ба ҳамун низоми пештара мекарданд хуб мешида. Масалан як моҳ таътил талабоам дар хонагӣ намерафтанду вазоратам барои гарм кардани синфхонаҳо на барқ расход мекард, на ангишт. Ин низоми навшон дорад 10 рӯз таътилай тамом. Дар вилояти Хатлон ин низоми нав ба фикр мешавад ки уҷа гармтарай. Уҷада расход наменӣ барои гарм кардани синфхонаҳо. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ бисёр расход мешавад. Барои расход нашидан барқ, сӯзишворӣ, ангишт ҳамун низоми пештара хуб буда ба фикрам. Як моҳ таътил медоданд. Вазорат ягон чи дигар на барқ расход мекард, на ангишт. Ба фоидаи ҳам хонандаҳо буда, ҳам вазорати маориф. Ина хай бародаро, тамом.